салом алайкум дӯстон, бародарон ва тамошобинони ҳамешагии канали мо. Бародаро ҳама каса хушомадед ба канал. дар навори имрӯза якчандта мошинҳои нав қабул кардем, ки пешкаштон мегардем. Мошинҳо аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ҳастанд. хоҳиш мекунем видеоро то охираш тамошо кунед, лайк ва обуна шуданро фаромӯш накунед ва зангулаи канала пахш кунед, чунки ҳама рӯза аз наворҳои нав бохабар шавед. раҳмат бародаро барои дастгирӣ, барои лайки обуна шуданатон. аз дастгири ҳар яки шумо миннатдор ҳастем. дастгирии шумо пешравии мо ҳастай. хоҳиш мекунем ки дар комментариё фикрҳои худро нависед ва бародароне ки мошин, хона, замин, квартира чизае барои фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, метавонед дар номерои имо ватсапи мо ки рӯи экрана ҳастай сурат ва маълумоташро равон кунед. дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ва як бор дига хоҳиш мекунем ки бародароне ки бори аввал каналда меҳмон ҳастед, ҳатман обуна шуданро фаромӯш накунед, чунки дастгири шумо пешравии мо ҳастай. мегузарем ба қисми эълонҳои имрӯза. рафтем. бародаро бисёртар караван пурсида буда, як дута караван ёфтагем. Астраҷи караван аст бародаро, солиш 99, сӯзиш фурӯш газ бензин, кузов универсалный, объем 1.6, коробкаш механик, ҳолаташ беҳтарин. мошин бародаро состоянияш бениҳоят хубай, мотор коробка ходовой 100%, задаги пустагӣ надора, кузовш тозаҳай, варид надора, 4 дар электропакет, сентр замок, кондитсионер, 1 сола ҳуҷҷат, утилизатсия кардагӣ. мошина хаду бародаро фақат мешини ҳай мекунӣ, қарор дорад дар шаҳри ваҳдат. нақша 62 000 сомон мегӯяд, харидори аниқ боша савдо мешавад. варианти алиширам ҳаста ки ба портел алиш мешавад. касоне харидор ҳастед ки мошини алишӣ дошта бошад, марҳамат рақами рӯи экрана муроҷиат кунед. каравани навбатӣ бародаро, каравани простой аст, солиш 92, сӯзиш фурӯш газ бензин, кузов универсалный, объем 1.8, коробкаш механик, ҳолаташ хуб. мошин бародаро состоянияш хубай, меличёвка мегӯяд, камтар кор дорад. қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нарша 27 000 сомон мегӯяд, ҳуҷҷатҳои солонаш бочидагиай. ягон мошинхари аниқ боша мегӯяд биё айпеш мошина бина, маъқул шавад, боз савдо мешавад назди мошинда. касоне харидор бошед, метавонед ки рақами рӯи экрана муроҷиат кунед. мошини дигари мо бародаро Astra F дар кузови седан аст, солиш 92, сӯзиш фурӯш газ бензин, кузов седан, объем 1.6, коробкаш механик, ҳолаташ хуб. мошин бародаро гази бензин кор мекунад, мотор коробка ходовоиш мегӯяд созай, ҳуҷҷатош 2 моҳи дига муҳлат дорад, балонош ҳолати беҳтарин диҳанд. мошин бародаро қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нақша 18 800 мегӯяд. ягон мошинхари соз бошад, мегӯяд биё мошина айпеш бина, боз савдо мешавад. касоне харидор бошед, марҳамат рақами рӯи экрана муроҷиат кунед. ва бародароне ки мошин, хона, замин дошта бошед, дар имо ё ки ватсапи мо сурат ва маълумоташро равон кунед. дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. бародароне ки Hyundai Starex пурсида будем, марҳамат, якта ёфтагем, солиш 99, состоянияш бениҳоят хубай мегӯяд, мотор коробка ходовоиш ҳамаш 100%, ҳуҷҷат ҳам дорад, утилизатсия кардагиай. қарор дорад дар ноҳияи Ҷалолиддин Балхӣ, нарша 25 та мегӯяд, бо муомила дорад. бародарони харидор ҳастед, метавонед ки занг занед. ва касоне каналда меҳмон ҳастед, хоҳиш мекунем ҳатман обуна шавед, чунки ҳама рӯза аз наворҳои нав бохабар шавед. раҳмат барои дастгириятон. бародароне ки RAV4 пурсида будем, марҳамат, Toyota RAV4, солиш 2007, сӯзиш фурӯш газ бензин, кузов кроссовер, объем 2.4, коробка автомат, ҳолаташ бениҳоят хуб. краскаш тоза, балонош нав, мотор коробка ходовои соз, салон тоза, задаги пустагӣ надорад, состоянияш бениҳоят хуб. ҳамаш бародаро нахаду, ягон камбудӣ надорад, ҳуҷҷатҳо солонаш қатъи таънирокаш бародаро то 6 январа муҳлат дорад.
мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе наша 98 тамига бо савдои хуб мешавад. марҳамат, бардорони харидор ҳастем, метавонӣ ки рақамҳои рӯйкунанда занг занӣ. бародаро тангем присидаги будем. марҳамат, якта ёфтагим солаш 2008 тангем пассажирӣ. састаниш бениҳоят хубай бародаро, газу бензини ҳардуш кор мекунад. коробкаш механик, чӣ хеле мебинӣ тангем тоза бародаро. бародар дар солаш насундан коре фурӯхта мешавад. қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нарша 28 мега, харидори анем боша мега биё ай пеш, бо савдои хубаш мекунад. чӣ хеле ки диде бародаро, мошин састаниш ҳамин хеле навордаҳай. касоне харидор бошед, метавонӣ ки рақамҳои рӯйкунанда занг занӣ, маълумоти пурратарро аз соҳиби мошин дастрас кунед. ин буд якчанда мошине ки мо дастрас кардем ва пешкаши шумо гардонидем. шуморо ҳамихе мошин, хона, замин, квартира яксе бораи фурӯхтан ёки реклама дошта бошед, дар имо ёки ватсапи мо сурат ва маълумоташро равон кунед. дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ва касоне ки каналда меҳмон ҳастед, хоҳиш мекунем ҳатман обуна шавед, чунки ҳама рӯза аз наворҳои нав бохабар шавед.